салом бинандагони азиз ва ба нашри навбатии сархатти рӯйдодҳо хуш омадед. Дар барномаи имрӯз 14 июл аз талаффути ҷониву молӣ бар асари офатҳои табиӣ як рӯзи охир дар Тоҷикистон маълумот медиҳам. гузорише хоҳем дошт аз наҷоти Аҳмадшоҳ ки дар танҳоӣ бо як гурӯҳи силоҳбадаст дар набард будааст ва аз паёмади занозании гурӯҳи муҳоҷирон хоҳем гуфт ки ба боздоштҳои ғайриқонунӣ дар Москав сабаб гаштааст. бедодгариҳои офатҳои табиӣ дар шарқи Тоҷикистон идома дорад. Бар асари боронҳои сахт ва сели обхезии рӯзи 13 июл дар минтақаи Нуробод ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон хонаҳои мардум ва заминҳои кишту роҳҳо хароб гаштанд. ба иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар деҳаи шуҷанди ноҳияи Рӯшон сел 7 манзили зист ва 16 замини киштро валангор кардааст. Корбарони радиоозодӣ дар бораи 10 хонаи аз сел зарардида хабар медиҳанд. Ба гуфтаи онҳо дар пайи ин офати табиӣ роҳ ба маркази ноҳия ва роҳи Бартангхоруғ ҳам баста шудааст. нисфи рӯзи 13 июл обхезӣ ҳамчунин ба сокинони ҷамоати деҳоти муҷи харфи ноҳияи Нуробод зарар расонд. Ба иттилои расмӣ дар ин деҳ роҳу 5 хона қисман хароб шуда 2 мошини боркаш зери об монданд. ҳоло дар минтақаҳои зарардида комиссияи махсус кор мекунад. инчунин шоми дирӯз сокини 18-солаи деҳаи Новаки-Ромитро ҳангоми молчаронӣ зарбаи раъду барқ ба ҳалокат расондааст. имрӯз дар душанбе ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии созмони ҳамкориҳои Шанхай оғоз гардид. ба эҳтимоли зиёд вазъи Афғонистон яке аз мавзӯъҳои меҳварии ин нишаст хоҳад буд. дар ин бора дар давоми рӯз гузориш хоҳем дод, вале ҳоло як гузориши дигаре дорем дар бораи Аҳмадшоҳ ки дар танҳоӣ бар зидди як гурӯҳи ошӯбгари силоҳбадаст давоми 2 рӯз ҷангидааст. Искандари Хоҷамирзода гузориш медиҳад. рӯзи сешанбе дар канори шаҳри Қандаҳор гурӯҳи таъиноти хоси артиши Афғонистон зери оташи толибон як афсари полисро ки дар давоми 2 рӯз танҳо ба ошӯбгарони силоҳбадаст муқовимат мекард наҷот доданд. ин афсар Аҳмадшоҳ ном дорад. ӯ баъди таслимшавии тамоми афсарони ҳамроҳаш тасмим гирифта буд ки то охир ба толибон сар хам намекунад. дар бархурди 18 соата ӯ маҷрӯҳ шуд. корвони гурӯҳи таъиноти хос сарфи назар аз оташи толибон ба наҷоти Аҳмадшоҳ шитофта хабарнигори Reuters-ро ҳам дар дохили яке аз мошинҳои зирехпӯш ба амалиёт бурд. дар роҳ садои тиру таркишҳо ба гӯш мерасанд ва ҳатто яке аз мушакҳои гранатомёт ба мошини онҳо бармехӯрад. 3 мошини зирехпӯши аввал тахриб мешаванд, вале корвон ҳаракаташро мутаваққиф намекунад ва Аҳмадшоҳро аз макони даргирӣ берун мекунад. мо 15 нафар будем. ҳамаи афсарон ба ғайр аз ман таслим шуданд. ман ба худам гуфтам ки набояд сархам кунам. то замоне ки дар даст силоҳ дорам, таслим намешавам. сарбозони гурӯҳи таъиноти хос набард дар минтақаро давом доданд то толибонро аз мавқеъҳояшон дур кунанд. вазири нақлиёти Тоҷикистон мегӯяд додугирифти мол миёни Тоҷикистон ва Афғонистон идома дорад ва дар ин самт ягон монеае нест. изҳороти вазир дар шароите садо медиҳад ки гурӯҳи Толибон 90% минтақаҳои марзӣ бо Тоҷикистонро тасарруф карданд ва гузаргоҳҳои асосӣ ҳам зери назорати ин гурӯҳ аст. Азим Иброҳим вазири нақлиёт имрӯз зимни нишасти хабарӣ гуфт рӯзи 13 июл 51 мошин аз Тоҷикистон ба Афғонистон рафта 72 мошин аз он тараф ба Тоҷикистон гузаштааст. рӯзҳои ахир бархе расонаҳо навиштанд ки гурӯҳи Толибон ронандагони тоҷикро аз пардохти боҷи гумрукӣ ва гирифтани раводид озод карданд. вазири нақлиёти Тоҷикистон гуфт дар ин бора ҳеҷ санади расмие надоранд ва чизе гуфта наметавонад. гурӯҳе аз муҳоҷирони Осиёи марказӣ барои занозанӣ дар назди метрои Кузьминки Москав дар шаби 12 июл бо қарори додгоҳ ҷарима ва аз қаламрави Русия ихроҷ карда мешаванд. ба гуфтаи раёсати марказии Вазорати корҳои дохилии Москав баъди ҷанҷоли гурӯҳи муҳоҷирон 103 нафари онҳоро ба шӯъбаи пулис оварданд. барои вайрон кардани қоидаҳои будубош ва авбӯшӣ нисбати баъзе аз онҳо қарори мамнуъалворуд қабул карда мешавад. дар айни замон намояндагони Тоҷикистон ва Қирғизистон занозании ахирро рӯзи 15 июл дар сари мези музокирот матраҳ хоҳанд кард. Гулзина Маматахунова раҳбари бунёди рушди муҳоҷират дар суҳбат бо хабаргузориҳо гуфтааст, муҳоҷирон ба Русия барои кор омаданд, на барои куштани ҳамдигар. Бинобар ин ба гуфтаи ӯ барои пешгирӣ аз чунин ҳодисаҳо бояд намояндагиҳо ҷалб карда шаванд.
зимнан баъди ин занозанӣ дирӯз дар Москав буздошти ғайриқонунии густурдаи муҳоҷирон шурӯъ шуд. Валентина Чупик, раҳбари созмони маркази тонк ҷаҳонӣ, мегӯяд дар давоми рӯз дар ин бора аз муҳоҷирон тақрибан 1000 муроҷиат гирифтааст. аз боздоштшудаҳо ҳуҷҷатҳову телефонҳои мобилашонро гирифта дар берун аз шӯъбаҳои пулис гӯшнаву ташнав ва бидуни имкони қазои ҳоҷат нигоҳ доштанд. ин ҳомии ҳуқуқ мегӯяд бо талош ва мусоидати сафорати Тоҷикистон дирӯз муҳоҷирони тоҷик аз шӯъбаҳои пулис раҳо гардиданд. шумо сархати рӯйдодҳоро тамошо доред. як корманди хадамоти муҳоҷирати Украина дар шаҳри Одесса ба хотири гирифтани $1000 пора аз шаҳрванди Тоҷикистон боздошт шудааст. дӯстони вилояти Одессаи Украина мегӯяд, ин мақомдор ба шаҳрванди Тоҷикистон ваъда намудааст ки раванди додани шаҳрвандии Украинаро барои ӯ метезонад. зимнан солҳои охир хоҳишмандони дарёфти шаҳрвандии Украина аз ҳисоби тоҷикон бештар шудааст, чун шаҳрвандии Украина имкон медиҳад шахс бидуни виза ба Иттиҳоди Аврупо сафар кунад. як гурӯҳи ҳакерӣ ва ё рахнагарони интернетӣ ки моҳи равон бо талаби пул ба шабакаҳои иттилоотӣ ҳамла карда буд, аз интернет хориҷ шудааст. овозаҳо пайдо шуданд ки шояд ин амал зери фишори ҳукумат иҷро гардид. пажӯҳишгарон мегӯянд, саҳифаҳои интернетии гурӯҳи маъруф бо номи Ревил 1 дирӯз аз интернети пинҳонӣ ки мавриди истифодаи рахнагарон аст ғайб заданд. қасри сафед ҳам аз ибрози назар дар ин масъала худдорӣ кард. гурӯҳи Ревил 2 июл ба шабакаҳои интернетии ширкати амрикоӣ касе ҳамла карда дар саросари олам фаъолияти наздик ба 1000 муассисаро бо бомбаст мувоҷеҳ кард. Ревил масъулияти ҳамларо бар дӯш гирифта талаб намуда буд ки барои хунсо намудани он $70 миллион пардохт шавад. рӯзи 9 июл дар як суҳбати телефонӣ президенти Амрико ба раҳбари Русия гуфта буд ки Амрико ҳар амали заруриро барои ҳифзи манфиати амрикоиҳо ва сохторҳои амрикоӣ аз ҳамлаҳои хакерӣ анҷом медиҳад. интизор меравад ки имсол адои намози иди қурбон дар масҷидҳои Москав бидуни ширкати намозгузорон барпо шавад. хабаргузории Интерфакс аз қавли шӯрои уламои идораи мусулмонони Русия менависад, барои ҷилавгирӣ аз хуруҷи коронавирус иди қурбон ба таври онлайнӣ ҷашн гирифта мешавад. муфтиёти Москав тавсия додааст ки ҳамаи мусулмонон идро дар хонаҳои худ ва дар ҳалқаи оила таҷлил намоянд. дар айни замон идораҳои мусулмонон дар вилоятҳои Русия дар бораи баргузор кардан ё накардани намози ид бо назардошти вазъи эпидемиологӣ дар минтақаашон мустақилона тасмим хоҳанд гирифт. ба шаҳрвандони Тоҷикистон муваққатан иҷоза доданд ки ҳангоми вуруд ба Русия дар баробари истифода аз барномаи мобилии сафар бе COVID-19 маълумотномаи вараққагии ташхиси манфии коронавирусро нишон бидиҳанд. аммо ин имтиёз доимӣ набуда, шояд то 1 август ва ё 1 сентябр имсол идома кунад. дар ин бора ба сомонаи ёртиҷе Ҳусейн Усмонов, намояндаи ширкати русии Ютер, иттилоъ додааст. тибқи муқаррароти нав аз 10 июл шаҳрвандони Тоҷикистон бояд ба Русия бо пешниҳоди QR-коди ташхиси манфии коронавирус сафар кунанд, вале бинобар пеш омадани мушкилоти фаннӣ ва пурра омода набудани ҷониби Тоҷикистон барои иҷрои ин талабот ба тоҷикон иҷоза доданд ки то чанд рӯзи дигар бо ташхиси коғазӣ аз марз бигзаранд. феълан ҳамагӣ 5 ташхисгоҳҳои хусусӣ дар Тоҷикистон ба барномаи мобилии сафар бе COVID-19 пайваст буданд. акнун бароятон дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон маълумот медиҳам. Бонки миллӣ барои имрӯз 14 июл нархи $1.11.32 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 38 дирам таъин кардааст. имрӯз қурби 1000 рубли русӣ 152 сомониву 30 дирам арзиш дорад ки нисбати дирӯз бештар мебошад. дӯстони азиз, бо сипос аз якояки шумо ки то ин лаҳзаи барнома моро тамошо кардед. ман 3 соат пас бо хабарҳои тоза ба студия бармегардам. то дидори навбатӣ, худро эҳтиёт кунед.